санамо бо ғами ишқи ту чӣ тадбир кунам, то ба кай дар ғами ту нолаи шабгир кунам. дили девона аз он шуд ки насиҳат шунавад, магараш ҳам зи сари зулфи ту занҷир кунам. он чӣ дар муддати ҳаҷри ту кашидам, ҳайҳот дар яке нома маҳол аст ки таҳрир кунам. бо сари зулфи ту маҷмӯи парешонии хеш, ку маҷоле ки саросар ҳама тақрир кунам. он замон корзуи дидани ҷонам бошад, дар назар нақши рухи хуби ту тасвир кунам. гар бидонам ки висоли ту бадин даст диҳад, дину дилро ҳама дарбозаму тавфир кунам. дур шав аз барам эй воизу беҳуда магӯй, ман на онам ки дигар гӯш ба тазвир кунам. нест умеди салоҳе зи фасодӣ, ҳофиз чунки тақдир чунин аст, чӣ тадбир кунам. агар дӯстдори панди ҳофиз ҳастед, пас ин озмун барои шумоаст. маркази хират озмуни ғазалхониро дар портали YouTube роҳандозӣ кардааст, ки барои он сину сол тамоман муҳим нест. шумо метавонед як ғазали ҳофизро худатон интихоб карда, дар назди дурбини телефон ё камераи худ хонда ба озмун ба хиратбод ирсол намоед. мо онро дар саҳифаи YouTube мегузорем. ғолиби ҷои аввал соҳиби 1000 сомонӣ ва 10 китоби мотиватсионӣ аз маркази хират хоҳад буд. нафаре ки ҷои дуюмро ишғол мекунад, соҳиби 500 сомонӣ ва 5 китоби мотиватсионӣ мешавад. соҳиби ҷои сеюм соҳиби 5 китоби мотиватсионӣ мешавад. фақат таваҷҷӯҳ кунед ки ғолибонро мо аз рӯи тамошо, аз рӯи коммент ва лайкҳо дар YouTube муайян мекунем. ҷанбасти озмун санаи 20 декабр. метавонед барои маълумоти бештар бо рақами 902 55 02 90 занг бизанед. шитобед ва ҳунари худро бисанҷед. ба ҳамаи шумо барор мехоҳем.